салому алейкум бародаро, хушоматон ба каналима якти лайка мезанем, подписация фаромӯш намекунем бародарҷоно. ана ин аккаунта боғи фурӯшӣ омадааст. мана дарахтҳо як 15 сола, дарахтош 15 сола, обаш як ҳафта ба як бор ҳай, документаш нағз бародаро. ана сӯртҳои зардолу, хурмои шимай, абрикос шимай, шиша хурмои шимай, бобои шимай, нишони шимай, ҳама шай бародаро. боғи худаш 70 сотиқ, 70 бех зардолушай, 30 бех себашай бародарҷоно. ҷоҳош бемалол, обош нағз. ҳар ҳафта як бор очиртон об бемалол мехӯред. заминотон бемалол намешай, мана бемалол ҳама вақт об ҳай. бо ин хона дутар хону якдер даллис хона шамай. яка шикатурка фикатуркаргини ода видеони тоқши ментон мешад. дар хону як даллизашки хона шай. мана ҳозир мебурад худохоҳ. мана хонаҳо ҳай, оли хонаҳои шикатурка мехай. алои буродам диги хонаҳо ҳамаҷо болоша пуштагӣ. фақат шикатурка ме ҳавзи ба ишай мехай вақти зардоланда ҳавзи донашӯӣ ва иншӯӣ мехай гапу коробо ҳавза шамай. инҷои фасон кард хонаҳошо фасон кард оддиқчо кунда мешад. ин боғ дар ганҷак мегӯем мо. ганҷаки ганҷаканда ин боғ агар харидоро бошад, ман ҳамин номери телефон экрана ҳай ватсапашам ҳай. нархаш 120 000 сомон арзон мешад. назика гам мезанем 120 000 сомон арзон мешад. харидори аниқ бошад телефон кунтон, мо бурда нишон додам ба мо ҳай бурда нишон метин. бемалол мана харидори аниқ бошад телефон кунтон, албатта мо бурда нишон дода, ҷоша нишон дода, мисол шароитоша фаҳмонда ҳамаша қоидавӣ мекунем. мисол ягон хел боғи фурӯшӣ, замини фурӯшӣ, хонаҷои фурӯшӣ бошад, ҳамин номерандам ватсапашай ҳама вақт телефон кунтон навистон, мо ҳама вақт хизмати шумонанда тайёр. ҳамин чизе реклама карда бошем, қариб 70% фурӯхтем, ягон бекам будем. дарахтошам нағз, кап кавуд, заминошо бедакаргем, бидошам ҳай. ҳамсояҳо одамои нағз, ҳама заминаша одамои нағз. барои дастгирифтон якҷон ташаккур. нарха 120 000 сомон, 70 сотиқ, 70 бех зардолу, 30 бех себашай. олуча форҷин гирдои хона ба олучаҳо ҳавлиёш ба олуча карги. ниҳолаи майдаша мо ҳисоб кардем, ниҳолаи майди зӯрашай, мана ҳама ҷиҳата зӯр. харидор бошад занг зентон бародарҷонон, мо албатта кортон ҳал мекунем. подписация фаромӯш накунед. фақат раҳмат барои дастгирӣ. мани олучаҳош мо ниҳолаи майдаки олучаҳо ҳисоб кардем, фақат дарахтҳои калони дарахтҳои мевадиҳанда меваша додостгӣ ҳисоб кардаги бародаро.